сеха дига кушуданиям занакои мисол бая корба мегиранд, ҳунар ёд мегиранд, кор мекунанд. қариб 100 шогирд бировардагим. Шогирдон то ҳозира кор мекунанд, дигар сеҳхуда кор мекунанд. ҳамин ҳай зиндагишон пеш мебаранд. кор бо андоз буридан мушкилӣ нест. вақт соаташ кати меспорем. барои чиша нофаҳмӣ мона мепурсем, иловагӣ мона тӯбӣ мекунем. ягон мушкилӣ нест барои андоз. соҳибкори ба мо ам семинарро ба чӣ мекунем? пешравӣ ҳаст айда, мисол ки барои бизнесмон мо ба вай мекунад ҳамкори дига вай кати мамлакат кати кор кардана ёд метиҳанд. мисол ки